ассалому алайкум подписчикони азизу гироми қадр, умедворам ки ҳама кас ҳаст сарбаланд хонобод тинҷ ҳастед. хушомадед ба канали Бохтар Сити. Подписчикони азиз, касоне ки ирӯз дар канали мо меҳмонанд, ҳатман подписатсия кунед, канала дастгирӣ кунед. Дастгирии шумо пешравии кори мо, иншоалло ки наврҳои моам баҳри шумоанд. ирӯз дар абзори навбатии мо ду сарғанаҷини биғизай бародарони азиз нозоида. хушу аҳамият битед, тамошо кунед чӣ хел ғанаҷинои базебанд. фикр ақидотонро дар комментария бинависед. вакру ки мол мо навор мекунем, тамошо кунед подписчикони азиз, мо як тараф тоқа навор намекунем. вакру ки мол мегардем навор мекунем, ҳамаи тарафи мол мебине. фикр ақидотонро бинависед, сухана хуб шабген, лайкотонро бизанед, иншоалло ки дастгирии шумо пешравии кори мо. моло қарор доранд дар шаҳри Бохтар, собиқ ном Қурғонтепа. рақамҳои телефон 917 38 98 78. дар ин рақамҳо ватсаби мо ҳаст. телефони дастӣ 24 соата кор мекунад. касоне ки ба шаҳри Бохтар қарибанд метавонанд ки дар хона айпешӣ биён молоро бинанд. бародарони азиз, анами рақами яги моҳай 7 моҳа биғизай, 7 моҳа иншоалло ки болои поёнае, ками кам 7 моҳа ҳастай. гусалаш калон даст мезанад, синаи хубам дорад. подписчикони азиз, масъалаи аҳличон бениҳоят аҳлай молорад. хушро тамошо кунед чӣ хели молай, моли карпатай, моли фасонай. нав якта дандонша бировардай, дандони дусолагиша якташа бировардай, якташа набировардааст. хулоса ки моло ҳарчанд ёшак моланд. оз як рақам як камтар маълумоти мегузарем ба рақами ду. подписчикони азиз, мол масъала аҳлиш бениҳоят аҳли хубай, синаву пари хубам дорад. подписчикони азиз, на масъалаи синаи молам бибинед. хуш аҳамият битед, беҳад чӯчакои хуб дорад, иншоалло ки беҳтарин молад. подписчикони азиз, на қафои мола синаша бибинед, тарафи қафорам каш камтар пеш. на бародарони азиз, синаи хубам дорад, иншоалло ки мол беҳад синаи фасонам дорад. халта синаша ҳуй кардааст. моли чотке, мола ки базебай, мола ки карпати фасонай. фақат бародарони азиз, занг бизанед, харидорӣ кунед. ин рақами яги моҳай бародарони азиз. подписчикони азиз, рақами деи мо анами молай. рақами деи мо анами молай. 5 моҳагира буд кардид, бигем сини 6 моҳагиш рафтааст, 5 моҳагиша буд кардааст бо ғизиша. иша мола ки нағзай бародарони азиз, иш ҳам дита дандон нав бировардааст, нав бировардаги дита дандонша. сойкаи нағз дорад, даст пои ғавси хушура, синаву пари хубам дорад. мол масъалаи аҳлишон, хурданшон ҳамаш кафолат дода мешавад. подписчикони азиз, хушу тамошо кунед. чоркунҷа моланд, ҳарчанд бениҳоят молои фасонанд. не қафос халта синакша бибинед, чӣ хел халта синаки хушура дорад. ҷадвал беҳад синаи хуб дорад. иншоалло ки масъалаи аҳлишонам аҳлай, хурданшон созай, ягон камбудӣ дар моло дида намешавад. подписчикони азиз, моло дар якҷоягирам савдо мешаванд, тоқатоқарам савдо мешаванд. подписчикони азиз, ҳамин мола мо дина дар навор мондем, дина мондем, успед накем якҷоя навор карданда. хичатоқа мондем. хай бародарон хеле занг задан, пирсон кардан. хулоса ки нархи мо туғрӣ нагирифт. баъзеҳо пас пирсиданд, баъзеҳо қатъи ҳисоби раҳшон дурӣ дастаф кон, мо қатъи туғрӣ нагирифт. бо ирӯз қатъи амраш ҳарчун якҷоя овардагем, бо якҷоя ирӯзам наворш кардем. не ки бародарон азиз, барои ин ҳолам занг зада пирсидестам. не ки дар насиби касе боша ҳамун харидорӣ мекунад. подписчикони азиз, 100 кас савдо мене, як кас мехарад. вале ки худованд дар насиби як одам кашидаги ҳамин молора. касе ки харидора якҷоярам занг зана, иншоалло муомилаи хуб дорад. тоқатоқарам ки боша, мо мефурӯшем. подписчикони азиз, мо нонхӯрем, як бридан нон туғриша, иншоалло ки тоқарам савдо мешавад. моло масъалаи аҳлишона гуфтем, аҳлан хурданшона ба дили пирай қарор доранд дар шаҳри Бохтар, собиқ ном Қурғонтепа. рақамҳои телефона гуфтем, гузаште 917 38 98 78. дар ин рақамҳо ватсаби мо ҳаст. 24 соат телефони дастӣ кор мекунад. фақат фикр ақидотон дар комментария бинависед, дастгириятонро фаромӯш накунед ки дастгирии шумо пешравии кори мо. канали Бохтар Сити ҳамавақт дар ҳаққи подписчиконаш дуогӯя ки иншоалло ки касоне ки моро дастгирӣ менаманд, мо дар ҳаққи ҳамаи шумо дуогӯем. ин подписчикони азиз, масъалаи синаву пари моро тамошо кунед. иншоалло ки беҳтарин молако ҳардаш молои аҳла, ягон камбудӣ надорад. ин тарафи қафошам синаша бибинед. подписчикони азиз, иншоалло ки синаи хубам мен ҳамин мол. баъд ёшида ёша. подписчикони азиз, хушу аҳамият битед, ҳарди молоро тамошо кунед. чӣ хел чоркунҷа мола, қафои мола хушро тамошо кунед. чоркунҷа мола хеле моли борики ҳайбата нестанд. подписчикони азиз, қадду қоматшонам нағзад, чоркунҷагӣ дар чоркунҷаанд, ҳарчанд молакои тозаанд. подписчикони азиз, мегзарем ба масъалаи нархи навои моло. мегзарем ба масъалаи нархи навошон. моло подписчикони азиз 20,000 сомонӣ муомила доранд, дастафка доранд, ҳарчанд дар якҷоягирам савдо мешавад. тоқатоқарам 20,000 сомон рақами як, 20,000 сомон рақами ду. дар умум 40,000 сомон мешавад. муомилаи хуб мешавад бародарони азиз. касоне ки якҷоя харидорӣ мекунанд, иншоалло ки муомилаи хуб доранд.
کسی که یک تاشا میخره انشالله که معامله خوب میکنه پاتیشکانی عزیز. در این نرخ گفتم تم گذاشتن پاتیشکانی مولا دستاف کشونم قطعشون دستاف کشون رایگان حسابی کانال بختار سیتی میشود. فقط اسپت کنه خریداری کنه برادران عزیز. همه شما را کسانی که ما را دستگیری میکنند برادرانی که ما را دستگیری میکنند کانال ما را پاتیسیت کردن خدا برای کار سربلندی خانواده نصیب روزیشون گردونه برکت در حیات و زندگی روزتون نصیب گردونه تو نوارهای آینده خدا حافظ فقط اسپت کنه خریداری کنه پاتیسیون عزیز.